қабл аз шурӯи рақобатҳои марҳилаи ниҳоӣ маросими мутантани кушодашавии нуҳумин мусобиқаи байналмилалии ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доир гашт, ки дар он роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, вилояти Суғд, намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ширкат карданд. зимни суханронии худ масъулин аз рушди ҷудо дар мамлакат ёдовар шуда иброз намуданд, ки соҳаи варзиш таҳти сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯз то рӯз рушд ёфта, дастовардҳои варзишгарон низ афзун гаштааст. Бо беҳтар шудани вазъи инфрасохтори варзишӣ дар мамлакат, шароити машқу тамрин барои варзишгарон низ фароҳам оварда шудааст. Нуҳумин мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба 30-умин солгарди иҷлосияи тақдирсози Шӯрои олӣ дар шаҳри Хуҷанд рӯй даст гирифта шуд, ки дар он ҷудокорони ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Исломии Эрон, Қазоқистон ва Ҷумҳурии ҳамҷавори мо Узбекистон ширкат намуданд. барои ба даст овардани нишони биринҷии якуми вазни 90 килограмм, намояндаи дастаи Федератсияи Россия Ёқубҷон Назиров бо варзишгари қазоқ Эрмахон Анварбеков даст ба гиребон шуд. дар лаҳзаҳои якуми нерӯсанҷӣ бартарӣ дар дасти Ёқуб буд. ӯ тавонист тавассути амалӣ бо по задан як вазари ба даст биёрад, вале дар идомаи рақобат ҳангоми иҷрои усули Эрмахон, Ёқубҷон Назиров ҳаракати манъи бо сар дифоъ карданро истифода намуд, ки ин пирӯзиро бар варзишгари қазоқ дод. ҳамин тариқ Эрмахан Анварбеков барандаи нишони биринҷии вазни 90 килограмми ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 гардид. барои медали биринҷии дуюми вазни 90 килограмм, Қосим Боғчиғи эронӣ бо варзишгари тоҷик Озодбек Назарбекзода ба татамӣ баромад. Қосим Боғчиғи тавонист дар иҷрои усул муваффақ шуда як вазари ба даст биёрад. 23 сония монда то анҷоми вақти асосӣ, ӯ аз як ҳолати мусоид истифода бурда Озодбек Назарбекзодаро дар ҳолати осаекомӣ нигоҳ дошт ва имтиёзи иппон ба даст овард. дар финал барои медали тилло ду варзишгари тоҷик Ҳақназар Назаров ва Караматулло Ҳакимов ба ҳам омаданд. дар ин нерӯсанҷии бисёр ҳассос Ҳақназар Назаров бо дарёфти як вазари пирӯз гашта ғолиби вазни 90 килограмм ва барандаи ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 шуд. ду ҷудокори тоҷик Раҳматулло Мирзоев ва Парвиз Абдураҳмонов дар вазни то 100 килограмм барои медали биринҷии якум мубориза бурданд. дар ин нерӯсанҷӣ Раҳматулло Мирзоев бо дарёфти як вазари пирӯз гардид. дар рақобати дуюм барои ба даст овардани нишони биринҷӣ Исроил Раҳимов Эмомризо Анварзодаро бо як вазари мағлуб намуд ва соҳиби нишони биринҷӣ шуд. дар финал паҳлавони тоҷик Фирдавс Насимов бо варзишгари Қазоқистон Бекари Садукас даст ба гиребон шуд. дар ин сабқати бисёр ҳассос варзишгари қазоқ дастболо шуда медали тиллоро ба гардан овехт. ёдовар мешавем, ки ба ғолибони ҳар як вазн 40 000 сомонӣ, ба барандагони нишони нуқра 20 000 сомонӣ ва ба барандагони медали биринҷӣ 10 000 сомонӣ мукофотпулӣ тақдим карда шуд. дар вазни паҳлавонони сангинвазн, яъне ҷамъи 100 килограмм бошад, барои медали биринҷии якум Дадахон Қурбоналиев бо Иброҳим Элмуродов нерӯ санҷид. Дадахон Қурбоналиев аз худ маҳорати хубтар нишон дода ғолиби рақобат дониста шуд. варзишгари Қазоқистон Тургиналиев Ҷамбул ва ҷудокори тоҷик Толибҷон Тоиров барои медали биринҷии дуюм мубориза бурданд. дар 14 сонияи рақобат варзишгари қазоқ ҷудокори моро ба тахтапӯш партофту имтиёзи иппон дарёфт. дар финали ҷамъи 100 килограмм варзишгари шинохтаи тоҷик Мансур Раҳмон бо ҷудокори дигари тоҷик Фарзин Ҳусейнов қувва озмуд.
сабқати мазкур бисёр маҷрои тезу тундро касб намуд. мансур аз як ҳолати мусоид истифода бурда дар иҷрои усул муваффақ гардид ва имтиёзи иппон ба даст овард. ҳамин тариқ Мансур Раҳмон барандаи нишони тиллои ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо дар соли 2022 гашта, ҳамзамон соҳиби 40 000 сомонӣ мукофотпулӣ гардид.